Салом дӯстон, дар ин видео мо аз приложени чизи фри пул мегузаронем дар кашлоки Payeer ва дар баланси ма 5 рубла 87 копейка. Мо рӯзи 13 май пул мегузаронем ва налози дар баланси ма 404 чизи ва минималка бошад 400 чизи, яъне 10 рубла. ва вивестира зер мекунем. Инҷа кашлоки дар коримона мегирем. Кашлоки ма Payeer. Кашлоки Payeer интихоб мекунем ва рақами кашлоки Payeer маставид мекунам. ва дар инҷа гуфтагие ки шумо интихоб кунед тарзи кашлоки гирифтагии кашлоктона ва администратор проверка мекунад ва баъди 3 сутка пула да шумо мегузаронад. Ки бо инҷа гуфтагие ки мо ҳаракат мекунем ки барвақттар пул да шумо бигузарад. ва ҳозир мо ҳамира проверка мекунем. ҳозир дар ҳаминҷа мо отправита зер мекунем ва мебинем ки дар чанд қадар пул дар кашлоки Payeer мо мегузарад. ва ина ман гузарондум пула, ина баланси ман 0 шид, 404 буд, 0 шид. Ина ҳозир кашлоки Payeer ма 5 рубла 87 копейк дорад. ва баъди гузаштан мебинем ки чанд қадар гузаштааст. ва бо мо як видеои дига мекунем ва бо уша мебинем. ва боз ҳам салом дӯстон, ина ман видеои дигара запис кардесам ва ина дар баланси ма 15 рубла 97 копейка, 10 рубла 10 копейк гузаштааст. 15 май мо 13 май гузаронда будем. Баъди 2 рӯз дар кашлоки мо пулмон гузаштааст. Яъне приложени чизи фри пул мегузарона, пул мегузарад. Метавонед ба ҳамин приложение кор кунед то видеоҳои дигар.